17 фаромадем. дар ин ҷо майдачӯйда савдо мекардем. хайр он чизе ки дар ин ҷо шумо дида истодаед назди остановка. ин ҷо остановкаи бадонасос аст. бадмешад машка бадонасос ана 34 меомад 17 меомадааст. на савдогаро хуҷан ак куҷо биравем хуҷан я нафар айҷа нишон додастас хуҷан 120 чанд центр бам ҳаст дигар ҷо бам ҳаст ҷо ҳамон таксие ки пештар мондагиянд мумкин аст гуфтанд ки пасребто инаш қадра вайса инаш қадра вайса бор мекунад ана асос барои хуҷан рафтан барои шумо ана сементзавод инҷам ҳаст инҷам мақсад ҳаст цена сафвадат кунад шине дравад беҳтарин наздиктар лекин барои ман шумо да гуфтан нархи навора бояд аз ҳамаи ҷо фаҳмем аз ҷо 120 мегӯянд 100 сум мешавад 90 сум ками кам 90 сум ҳозир мерем уҷара мебинем ки чанд пул мешавад чанд пул мегӯянд мана мо да ваданасос я сурат гирам ваданасос тамоман дигар шидаем мора бугун пеш таксиё даем таксиё чӣ даем ХУДЖАНДа фаромӯш каман хел таксиё медаванд меян иҷа бу нархш ай уҷа баланд 150 мегӯянд ки 90 сум да мераванд яъне ХУДЖАНД ай 80 то 90 ана зиёд хайли ихтиёртон агар бираем бо иҷа мошино ҳаста Mitsubishi Land Cruiser Prado ҳаста 150 мегӯянд
چی میگین؟ جوش چی هم؟ Yosh. اینا Karojik.
народ да ина бародаро нақби шаҳристон Я туннели дига мондаё? Я туннели